Марҳамат кани биетон як так то омадан гиретон акун. Қандаш зана. Ассалом. Ва алайкум ассалом. Кани марҳамат ному фамилиятон духтарак шуё. Ман? Баъд номи ки? Инҷа ба ки ҳасте бо? Тоба кардам, номи ман бо. Номи шумо? Паймона. Паймона. Фамилиятон ҳаст? Ҳаст. Паймонаи Хуршед. Паймонаи Хуршед, а? Ин офиса ба монанд ку? Паймонаи Хуршед. Хоб, шумо чанд сола? Ман? 17. Ҳар бор ман мегӯяд, агари ман 17 сола мешавам. Хоб, шумо инҷа хунсупорӣ омадагӣ ё нозкунӣ омадагӣ? Охар хунсупорӣ ки омада бошад, хеле ҷумида наистед. Мегӯяд боло ягон тарозу баистодагӣ, тамер боло мерад, гузаред унҷо ба. Ин ҳамшираҳои шавкати манам бало задагӣ ҷо ба шудан ба ина ё? Куҷо даф шуда рафтан ино? Духтарак дароз кишед. О, чӣ ба дароз кашам? Чи ман хона чухтагӣ мегирам ми? Дароз кишеде? Ҷиб нам куҷо ба дароз кишам? Манам ҷиб дароз кишед. Дароз каш инҷа ба. Кали биё. Духтарак хушрӯ ба фикрам ки худ хӯрокат тура тинч. Вазъиятат хушрӯ бисёр. Куҷо медонӣ акай доктор? Чӣ хеле куҷо медонам, задаги боқача бори дам кардагӣ. Доктор, ҳар хел гапо гап назане. Хая кам кам шӯхӣ намекун. Ҳар чиз ба ту духтарак хушрӯ ба аҳамият натиҳ. Хеле як ду се чор бор дастата ҷиқ. Аҳа. Дастата ҷиқ, дастата ҷиқ. Ако ҷиқида исто. Ҷиқида исто. Нигоҳ накун. Боло ба нигоҳ кун. Чӣ шуд? Ҳеҷ на акай доктор. Хуб. Ан духтарак, худата чӣ хел ҳис мекунӣ? Соз. Соз, а? Агар чашмот кам кам сиёҳӣ занаду дилат беҳазурӣ кунад, гап зан, фаҳмидӣ? Чӣ шуд духтарак? Ҳеҷ на. Созӣ меохӣ? Созум, созум. Акай доктор тезтар гира, хунгиритона гап занитон бисёрам. Кадами дигар мехед шумо гап зан назанем, ака маҷбурем. Гап назанем, ки ушад мера, куҷо медонем ки ту ушад рафтагӣ? Дастатар нехема. Хуб. Кани духтарак хушрӯ майда када хезитон? Кани хез, хез, хез. Мана кани биё. Мана нигоҳ кун. Ман ба нигоҳ кун. Кани ман ба нигоҳ кун. Сарат чӣ хел чарх намезанад? Не, не. Соз ми? Камтарак чарх мезанад. Камтарак? Якта набочой кунам ми? Не, арсикола надорад? Арсикола? Арсикола хонатон мо мехӯрӣ. Инҷа бо мумкин нест. Мунгоҳи тиббӣ бо арсикола мехӯрам. Да. 250 грамм хун тею бо 5 суми дигар киштигӣ. Бо духтарак. Ва онҷа ба гап зан касе хунсупорӣ омада биёя. Хунсупорӣ ки омадага? Салом алейкум ака доктор. Алейкум ассалом. Ҳамҷа гуфтан хунсупорӣ чи? Хунсупорӣ омадагӣ? Офарин додар, офарин додар. Қандатон занед. Фамилия ва номатон? Боймуродов Фузайл. Боймуродов Фузайл ҷон. Хам бошад занад, хунсупорӣ омадааст. Чанд сола шумо? Якам 35. Хай 35 гӯем море мо. 34, 34. 34. Ин якам чӣ хел кам мегӯяд, да? Хоб, фарзанд доред ми? Дута худо ба шукр. Худо умри фарзандотонро дароз кунад. Шумо ки барои ҳамин дармандо фикр карда хунсупорӣ омадед, иншоалло шумо ба худо барака медиҳад. Саломат бошед. Фузайлҷон, ҳо онҷо бигузаред. Ман ҳозир худам мегирам. Мушт карда истед, мушт карда истед. Молодец. Молодец. Одаме ки сидқан мебиёд, аллакай дилаш маълум, ин венаҳоро бинед чӣ хел хушрӯ баромадагӣ. Хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ан чо кард Фузайлҷон? Не, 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 ҳеҷ, ҳеҷ доктор. Амин. Хеле чӣ нашуда бошад. Камтарам хел месӯзад, баъд намешавад. Ин мушта тасарти охи Фузайлҷон, мушта тасарти. Вай одам ки ба дили кушод омад, мушта сар метиҳад дига, вай қапида намешини вай. Чо кард? Доктор ҷон, кам-кам чашмам мурғак рафтиста. Мурғак рафтиста? Ҳозир мо нав 250 грамм гирифтем, аллакай чашм шумо мурғак равад, ин 350 грамм ба хурисак равад. Ягон набочой надорем, доктор? Набочой ҳозир мана набочой мекунам. Бисёр вазн шуд ми? Не, кам кам. Хеле бас аст. Фузайлҷон, ана пахтаре хеҷи хелестед. Ам хеҷи хелестед. Вай, Гулнора! Фузайлҷон ба якта чой кара биёретон. Доктор ҷон, ам булочка повидло дорам, повидло. Повидло не, повидло. Барои кам-кам лабам часпидеса. Аҳа, ту зиқ нашав, ҳозир мебиёрам. Маскам гап занами? Мешавад, мешавад. Ба якта булочка биёретон қативай. Бечора сар зафта кардагиш неми. Фузайлҷон, ами хеле дароз кашида исто. Ман унҷо ба як чиза нависам, майлаш, ҳозир ту ба мебиёрам. Доктор, ки ба чой биёрем? Чӣ мебиёрем? Чой гуфтед ку? Аҳа, на бо чой. А. А, биёр ба Фузайлҷон, Фузайлҷон ба даретон. Эй, эй, эй! Эй, бача, эй, бача, ту. Эй, чӣ гап шуд ту ба? Доктор, тезтар биёрем, охи? Оха, тезтар овардем, мана овардем. Ки тез биёр, булочкашам биёр. Хеле ба ту. Ту бача дили соф кати омади ки шарманда ки намемонад. Фузайл, тура подшоҳ ана бисёр бад меларзад. Ой, доктор ҷон, шумо хун супордагӣ? Не, мана хун супоридагим не. Ин бӯин аст ки ту хунсупориро мекуштаст неки. Почта усун кун. Чой вай Мебахшед. бибар. Мебахшед. Бибара, чой вай бибар. Ман ба як писак дор тек биним бизан. Ой. Доктор ҷон, Аҳа. саломатон хуб ми? Аз соз соз раҳмат. Нестам, ё равам? Не, не, рав, рав. Ту рави, ман соз мешам, рав. Майлаш, доктор ҷон. Бистар, рав. Э, бачи хуб ба дили нияти соф омадагӣ. Умури насби ягон каси дига ҳаст? Э, марҳамат. Ҳа, ман ассалом, доктор. Алайкум басалом. Ҷои хунсупориш ҳаминҷа? Шумо куҷо ба омадагӣ? Ҳамин ҷои хунсупориш ҳаминҷа? Бале, бале, ҳаминҷа. Манам хунсупорӣ омадам. Ҳамин шумо ани хунсупорӣ омадагӣ? Ман хунсупорӣ омадам. Ҳамин шумо хун месупоред? Ҳа, ҳа, манам хунсупорӣ омадагӣ. Ман хоки ватанро дӯст медорам. Ман то бодринг, помидор, картошка, сабзиша дӯст медорам. Харбузашам дӯст медоред? Харбузаша албатта дӯст медорам, барои хуб фоида дорам. Харбузашам дӯст медоред? Албатта дӯст медорам. Харбузашам дӯст медорам. Ҳамин чизҳоро шумо худатон мехӯред? Албатта мехӯрам. Ҳар рӯз. Иштотон создаям бад. Ҳеҷ, на 100%. Шумо чанд сола? 20 сола. 20 сола? Шумо ани хун месупоред? Ҷои хунсупорӣ ҳаминҷа охир? Ман хунсупорӣ омадам. Духтарак хушрӯ, шумо синну солатон хуб, ҳама чиз хубу, лекин медонед чӣ? Шумо ҳозир инсолаш баравед, истироҳат кунед, манам харбузу тарбузи ватана хӯрда истироҳат кунед. Худо хоҳад, соли дига ки устухонсупорӣ шуд, мо шумоя фарёд мекунем.